ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Дӯстони азиз, касоне ки ҳолиам дар бораи ширкати Атоми маълумот надорем, мехоҳам камтарак дар борааш бигӯм. ана духтаро, дар ин ширкат ҳамагӣ ба 1800 рубле шумо дар ойлик мебироед. И таҷрибаи хидмат ана барои кор кардан бисёр вақта намегира. Ҳамагӣ як бор харид мекунед дар 6 моҳ ва 2 одама дар тактон регистратсия мекунед. Ҳамиқа кор кардан дар кор ки соҳиби ойлик шавед. Албатта ки ойлик ай миллион дарав сар намешава, оста мешава. ана чӣ хеле ки медонед ойликҳои ман ҳозир ҷамъ шудааст, ман миллион шава мегирам, дар канал шумо да нишон метиҳам. ана баъд чӣ бигӯм? маҳсулоташ дӯстони азиз беҳтарин сифатай, оли дараҷаи, ҳама маҳсулоти беҳтаринай. бисёр касоне ки чиз заказ карданиед, даже ҳамин номерда нависем, бисёр чизҳои зур дора ки мисол ҳам тиби халқӣ қати дида баромада шудагия. бо истифодаи методҳои нав, технологияҳои нав маҳсулоташона мебароранд. Кор кардан дар ин ҷа чӣ хеле ки гуфтам беҳад осонай барои занои хонашин. Аллакай дӯстои мо духтарои дигар ки пешаи мо регистратсия шудагиянд дар 15 рӯз 100 000 рубле кор мекунанд ки чекашона мақсад шумо метавонед вақти қати мо суҳбат кардан пурсем мороӣ кунем бинем. ана ман низ дар ҳамин ширкат таи 2 моҳ да аллакай соҳиби звания шудагиям ва ойлики стандартни хидмат дорам. агар хоҳӣ ҳамроҳи мо дар Атоми кор кардан, духтарако рақамом дар рӯи экранай бинависем, ман ҳамаша мефаҳмонам, кор беҳад осонай. асосан меяд ки хариди зиёд надорен дар ин ширкат. шумо харид намекунед бефоида ки дар хонаатон хов рава. чизи дар коритон мехаред дар 6 моҳ ҳамагӣ як бор духтаро. ана мехоҳед агар хоҳед командаи мо марҳамат рақамода бинависед, оиди кор, оиди бор заказ кардан, ҳамаш мо шуморо хушрӯ мефаҳмонем. дӯстони азиз, ин влог ай видеои динангӣ сар мешавад. нимшав мора хонаи рухшона ташкили файрод кардан майда майда хистем рафтем. наи қадари попшиоча иб оча бентена наски кати шамол назанаша. ана ин қадар одамо файрод када очи бентен мега ин одамон ҳамеғинҷи бо ма рафтеса бидро мафтун рухсон намеғинҷи ма куча бидром қада хайрос меси гуфту хайве агара шумо бидрои баба бидро ҳама кӯдако да ҳамҷа маросими ошкушоӣ. ош тайёр шудааст. камтар мулоимай ё ки тағша алдараш мекунем. о 100%. тамошобино, ман ошма гирифтам, омадам салати обедчи буд, самусарам овардам барое ки хонашон пурри одам буд ва бисёриёшон мара намешиносанд, ман ваё намешиносам. гуфтам хай биё ми нифсвая тарелки накунам ам одамро. ман рафтам гуфтам корча темаша духтаро обеди мара бинем. салати капусти, об, боли ягон чи дига ширинак мегирем ба тамом. короче тамошобино, ман як ош гирифтам ва ин библиотекада вообще арзонӣ буда. ин хеле десерт 6 сом бо компот, об, салатик. ман он нагирифтам 26 сомонӣ. аҷиб аҷиби аҷиб. инҷа найхами шамола канистенекдаҷа ин якум чизиста фақат талабаҳоям. тамошобино ин 6 сомане ки ба маза буда, чӯи арзон буда, не ки бо лаззат. тамошобино ҷои беҳад салқин хушрӯ буда, ба ғайри арзон будамаш. ана ман чикор кардаистам, мо як ҷо гирифтаистем барои борои Атомира хеле реклама кардан. чӣ хеле гуфтам дар сафка реклами шумо биёй ай ҳамонҷа бигирен барен. як точкаи Атоми кушодистем.
амро фикр дорем я ду ҷора ирӯз дидем маҳкум кардем насиб хайр борои атомӣ расида биёянд одамое ки заказ кардаги ӯжа метавонем баъд биёя мо бигирем так что баъд ӯжа бо ташкил карданiem пробникам хеле чизои атомиро ки одамо истифода баранд бешай харидан бинанд маҳкум кунанд хулоса анамин коро қати бандем саҳар қати ҳама короро кардан дар кор ки ӯша бешава тамом ҳамақа гарма ҳаво 35-38 дараҷа гарма бовар мекунед дар моҳи май беҳад гарм ирӯз боша 19 май дӯстони азиз май пай кором мерам як маленький перекус оли мегӯем маленький ҳамақа буд ош бош оли мамаем чанд қаша хӯрдагим дӯстон нишонтон медиҳам ина духтарои нам қашама хӯрдам салати капустирама ҳаётум дара мехӯрдум ва нерайне қаша хӯрдам намедум экрани ма чӣ рӯзи қачиркинай хулосам хеле намуд гила бине хеле вай иқа садбарги хушрӯ чихе ҳар як донаш алоҳида алоҳидае садбаргое ки дар инстаграм мебаранд ко да буда падарка анами зота садбаргша ёфтан дар кора бурунушкам та розове буда кушода мешида на хеле мешида диде беҳад хушрӯ чӣ нам дошта боша и сорт баъд барои ваза хушрӯвай даира бине отдельно якта чӣ нам барам то хонамон безе мешава сорти ҳами садбарга бинависе яқа хушрӯ мара форид истона биёвед мата куҷоям бояд шумо бидонед иҷа куҷо иҷора бине иқайдика гил и гило безед нашида бия як тон гили хушрӯ почи ма да сомоним дар пеши дедушка сомонӣ ҷаша бине духтаро вообще хушрӯ иқадар гили гилкорӣ афонени хушрӯбӣ рӯз ма шуморо хушрӯгиро нишон додам осмони софа нишон додам чира бо нишон дидам то райкаге БМВД роҳи дӯстдоштаи мо яке хушбахтона ман ирӯз ӯ тараф нарафтестам тарафи ашан рафтестам беҳад гарм идомид барои чӣ боша барои милисҳо буча худое дӯстони азизи ман камтарак суҳбат кунем дар ҳамҷа шараф хушрӯшин шарафам хеле вай одами наоборотайда чӣ кадои мара чӣ навистестай маша чӣ шараф карочи дар рӯзи маша навистестай дар рӯзи хунукӣ тай шортик мегардад ина ҳози 35 градус гармай и бача чӣ пуштага жемпир оли бинависе ки ох очаш жемпирша майка натяша чихе и жемпир напуша амрое ки як кас нависта очаш дастархон надода кӯдакош чихе бихӯранд дар рӯи дастархон мебахшеда кӯдаки 10 сола чӣ дора номушчия шкафи худша дора либосоша дора бояд бирава пуша мустақил шавад то кай майкара биро мидабитемиракам бира бико пуш зиндагӣ та пеш бар мустақилият аввалин дараҷа чима намефурата вообще ма дига чӣ гуфтанӣ думам шараф омад гӯш кунед дӯстои азиз ирӯз чӣ мегӯ чӣ гуфтанӣ будум духтаро гӯш кунед карочи дар бораи чӣ гап заданӣ будум ҳамин рӯз омадаистам мумкин оли видеома амузанак тамошо кунам баъд карочи як шинос ма дидам шинос ана бай хеле мегазанак дӯсто се бор гап ма биридан хулоса дӯстони азиз дар центр корома буд кардам омадаистам як шинос ма дидам шинос деринам не шиносум карочи баъд вай одами салом алек я занакда 5 метр аймар дур будак ман бояд ису мерафтам вай усу мерафтак хай нам нипапуци будак да ман барои пешаш нарафтам ӯ мехост пеши ман биёяд суҳбат кунад чӣ хая гуфтам исто додани буда саломиам хеле карочи кардам баъд ҳамунҷо хеле мегӯяд ҳа фаберлик мурд инам хеле гуфткум ҳайрон шидам мегӯяд ки ягон душмани фаберлик боша ман гуфтам ки чӣ не ман фаберлик набудам гуфтам мақсад намурдай оли фаберлик
گفتم نه من فابریک نبودم کو گفتم نه بخاله تو اتمی بودی ها بعد خودش اکازه یه شرکتی دیگه بوده بعد گفت که شرکتی چیه نیکی هم بعد درباره اتمی فابریک میگوی دشمناشان ده همون 5 متر دوری این خیلی با تونی گپ زنی آدمو ده حیران میشم ده تیپا وای خیلی میگه ها فابریک مرد میگه کو خیلی معنی گپش خیلی خوب شده فابریک مرد خوب شده الان خیلی گفته خجا فابریک نمرده کار کرده است آدم ولی میلیون پول گرفته است یعنی هر روز من میبینم ده نم چی میکنن و خوری تو دست سودا اون روز عمر و فرزانه دیده بودم عمر و که خیلی فرزانه می دوستای عزیز حیران میشم که یک شرکت دیگه مرد شما خرسان میشه یا نمود خیلی تیپا همون کراچی هم تیمه ایمالو را در نظر داشته ده تیپا مرد شما کراچی نول شدین بعد یک شرکتی دیگه را تعریف داشت و شرکت همه میدونم ده شرکت همسایه را پروسته تونی گپ زنیش بیهد بیزید ده تو با آدمو ده حیران میشم خیلی برای چی میگوی خیلی من رکلام میکردم گفت بلیکه ممکن برای همین گفته یکی با گفت با تو اتمی یا 100% مرا میدونست و پرستم خودم باینیم کجا داد زده خجا یکم کس نبود که بینه که بلیکه من مرده انم خیلی های ویدیو ما تماشا کنم میفهمده در یکم نمیدونم پستی بلندی دیگه شرکتش ما چی خرسان میشه من حیرانم شرکت شما نباشه دشمن شما نباشه شرکت شما نباشه که زیر شوید دشمن شما نباشه که خرسان شوید او یک شرکت های کلون که او با یک 10 کس 100 کس 1000 کسی که کار نمیکنه میروه و هیچ وقت هم بغل نمیشوند همه روزا وای مشتری های نو پیدا میکنن خیلی ممکن لوبای شرکت هم باشه اما یه برآمد او دیگه اوجه چی نمیشه آدماش پیدا شدن میگیرن تا دم مقبول نمیشه دیگه کس دم مقبول میشه برای می زچم گندگی دوستای عزیز زچم گندگی